дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. имзои протоколи ҷадиди марзи тоҷикистону қирғизистон баъди музокироти 7 рӯза. дар назди вазорати маориф ва илми тоҷикистон маркази ғизоии мактабӣ таъсис ёфт. 10 муҳоҷири тоҷик аз боздоштгоҳи муваққатӣ дар Москав ба тоҷикистон фиристода шуданд. раиси вилояти Суғд аз роҳбари ширкати Карьера хостори тақвияти ҳамкорӣ шуд. сартабиби таваллудхонаи вилояти Суғд иваз шуд. ҳалокати духтари 16-сола дар оби яхбастаи дарёи Хонақоҳ. 3 узви як хонавода дар ноҳияи Хуросон аз дуди ангишт ҷон доданд. мақомоти тоҷику қирғиз дар пайи гуфтушунит дар масоили марзӣ протоколи ҷадидро имзо карданд, хабар медиҳад вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон. ба иттилои манбаъ мулоқоти ҷонибҳо 7 рӯз дар шаҳри Душанбе ҷараён дошт. санаҳои 13-20 январи соли равон дар шаҳри Душанбе вохӯрии навбатии гурӯҳҳои кории топографии ҳайатҳои ҳукуматии Тоҷикистон ва Қирғизистон оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатӣ баргузор гардид омадааст дар иттилоия. таъкид шуд ки вохӯрӣ дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ баргузор шуда дар натиҷа протокол имзо гардид. мувофиқа шудааст ки вохӯрии навбатии тарафҳо дар ҷумҳурии Қирғизистон баргузор мегардад. бишкек ва Душанбе якдилона бар ин назаранд ки масъалаи аломатгузории марз бояд ҳарчи зудтар ҳалли худро пайдо мекунад ва азм доранд соли равон онро анҷом диҳанд. ҳамин тариқ хатти сарҳадии мувофиқашудаи Тоҷикистону Қирғизистон аллакай тақрибан 625 километр ё тақрибан 63% дарозии онро ташкил медиҳад. қобил ба зикр аст ки Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 980 километр марзи муштарак доранд ки садҳо километри он ҳанӯз мушаххасу аломатгузорӣ нашудааст. дар шаҳри Душанбе маросими ифтитоҳи аввалин маркази миллии ғизоии мактабӣ дар назди вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. ин марказ ба хотири боло бурдани зарфияти вазорат барои назорати барномаи ғизоии мактабӣ ки аз ҷониби Россия маблағгузорӣ мешавад таъсис дода шудааст. марказ ба вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон имкон медиҳад ки ҷараёни иҷрои барномаи ғизоии мактабиро назорат кунад ки ин қадами муҳим дар роҳи ба хусусияти воқеан милли табдил ёфтани он хоҳад буд. ёдорас мешавем ки моҳи декабри соли 2022 Федератсияи Россия барои харидани ғизо барои мактаббачаҳои тоҷик $4 миллион амрикоӣ саҳми иловагӣ ҷудо карда буд. ба гуфти масъулон, Федератсияи Россия ва Созмони ҷаҳонии ғизо дар ташкили ғизои мактаббачагон дар Тоҷикистон саҳми арзанда доранд. ифтитоҳи маркази ғизоии мактабӣ ҳамкории моро ба сатҳи нав мебарорад. барномаи ғизоии мактабӣ бузургтарин лоиҳаи WFP дар Тоҷикистон аст ки аз соли 2013 аз ҷониби Федератсияи Россия маблағгузорӣ мешавад. дар доираи он қариб 440 000 нафар хонандагони синфҳои якум чоруми 2000 мактаби 52 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба таври доимӣ бо хӯроки гарм таъмин карда мешаванд. илова бар ин аз ҳисоби барнома 50 ошхонаи мактабӣ таъмир ва бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз гардонида шуданд. дар заминаи онҳо 9 гармхона, 5 нонвойхонаи байнимактабӣ ва 1 корхонаи коркарди хӯрокворӣ фаъолият дорад. илова бар ин 7 нонвойхонаҳои хусусӣ муҷаҳҳаз шуданд ки бо мактабҳо кор мекунанд. хадамоти консулии сафоратии Тоҷикистон дар Русия аз маркази нигоҳдории муваққатии хориҷиён воқеъ дар деҳаи Сахарова боздид намуд, хабар медиҳад котиби ин ниҳод. бинобар иттилои манбаъ, намояндагони консулгарӣ бо мақсади шинос шудан ба шароити нигоҳдории муҳоҷирони тоҷик аз ин марказ дидан намуданд. ин ниҳод расман шумораи муҳоҷирони тоҷик ки муваққатан ба далели нақси қавонини Русия дар ин марказ қарор доранд ифшо накард. танҳо зикр намуд ки намояндаи хадамоти консулии сафорат бо роҳбари муассисаи мазкур Алексей Лагода мулоқот анҷом дод. зимни мулоқот масоили марбут ба ҳуҷҷатгузорӣ ва зудтар ба Тоҷикистон фиристодани шаҳрвандони муваққатан боздошт гардида мавриди баррасӣ қарор гирифт омадааст дар хабарнома. зимнан пас аз гуфтушунид миёни роҳбарияти марказ ва намояндаи хадамот 10 муҳоҷири тоҷик ба Тоҷикистон фиристода шуданд. манбаъ меафзояд намояндаи хадамот бо муҳоҷирони тоҷики дар боздоштгоҳ қарор дошта низ вохӯрӣ анҷом дода ба онҳо барои минбаъд такрор накардани қоидавайронкуниҳо вобаста ба будубош дар қаламрави Русия тавсияҳо пешниҳод намуд.
раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар мулоқот бо муассиси корхонаҳои саноатии ҷавонӣ ва сатн ва роҳбари ширкати маъруфи итолиёвии карьера Имерио Такелла аз ҳамкории дуҷониба ва саҳми корхонаҳои саноатии ҷавонӣ ва сатн дар рушди иқтисодиёти вилоят изҳори назар кард. Иттилоъ додааст дафтари матбуоти раиси вилояти суғд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ин мулоқот таъкид кардааст ки корхонаҳои муштарак расо 30 сол қабл бо ҷалби сармоя аз Итолиё таъсис ёфта имрӯз низ фаъолияти назаррас доранд. зикр гардидааст ки дар корхонаҳои муштарак маҳсулоти тайёри дӯзандагӣ ба монанди шиму нимшимаҳои мардона, занона ва бачагона истеҳсол мешаванд ки аз 97 то 100% таркиби онҳоро пахта ташкил медиҳад. маҳсулоти ин ду корхона асосан ба давлатҳои Италия, Хорватия ва як миқдори муайян ба Русия содирот мекардад, омадааст дар манбаъ. тарафҳо зимни мулоқот аз дастгириҳои давлатӣ ёдовар шуда барои тақвияти ҳамкориҳо дар оянда омодагии худро изҳор доштанд. вазири тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон бо судури фармони худ сартабиби таваллудхонаи вилояти суғдро иваз кардааст, хабар медиҳад раёсати тандурустии вилояти суғд. мудири шӯъбаи ҳифзи модару кӯдак дар идораи тандурустии вилояти суғд Индира Акмалхоҷаева ба Спутник Тоҷикистон изҳор дошт ки Мунира Валиева сартабиби нави таваллудхонаи суғд таъин шуд. Валиева дар ин мақом Дадобоева Нуриро иваз намуд. сабаби барканории Дадобоева баромадан ба синни нафақа гуфта мешавад. Валиева Мунира Солиҷоновна ки сартабиби нав таъин шудааст 25 апрели соли 1969 дар шаҳри Хуҷанд таваллуд шудааст. ӯ омӯзишгоҳи тиббии шаҳри Хуҷанд ва донишгоҳи тиббии шаҳри Душанберо хатм кардааст. фаъолияти меҳнатиашро аз соли 1994 ба ҳайси духтури занона дар таваллудхонаи вилоятӣ дар Хуҷанд оғоз кардааст. аз соли 2013 то таъиноти охир дар вазифаи ҷонишини сартабиби таваллудхона оид ба корҳои ташкилӣ методӣ кор кардааст. санаи 19 январи соли равон тахминан соатҳои 16:30 бо вақти маҳаллӣ ҳангоми гузаштан аз дарёи Хонақоҳ ки яхбаста буд, як хоҳар ва бародари 17-сола сокинони деҳаи Гаҷаки ҷамоати деҳоти деҳқонободи шаҳри Ҳисор ба зери ях фурӯ рафтанд. бо талоши ҳамсояҳо писарбача аз марг наҷот дода шуд. ҷустуҷӯи духтари ноболиғ то соати 18:40 идома кард. билохира ҷасади ӯро 30 метр поёнтар аз маҳалли ҳодиса пайдо намуданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба волидони ин духтари ҳалок шуда изҳори ҳамдардӣ мекунанд. ҳамзамон аз падару модарон бо эҳтиром хоҳиш менамоянд кӯдакони худро беназорат нагузоранд. ҳатман фарзандонашонро аз хатарҳои эҳтимолии гузаштан аз оби рӯду кӯлҳо ки қабати начандон ғафзи яхӣ доранд огоҳ намоянд. Шамсоло Маҳмадова 33 сола сокини деҳаи Гулрез бо писари 5 солааш дар пайи заҳролудшавӣ аз дуди ангишт фавтиданд. ҳамсараш низ санаи 20 январи соли равон дар бемористон даргузашт. пизишкон вазъи тифли дигари ин хонаводаро ки ҳоло дар беморхона аст вазнин арзёбӣ мекунанд. намояндагони ҳукумат дар ноҳияи Хуросон гуфтанд ҳодиса шаби 19 январ дар деҳаи Гулрези ҷамоати ҳилолӣ рӯй додааст. аз фоҷиа дар ин хонавода ҳамсояҳо огоҳ шуда ба мақомот хабар доданд. ёдорас мешавем ки ҳар сол бо фарорасидани ҳавои сард сокинони рӯстоҳои Тоҷикистон хонаҳои худро бо ҳизму ангишт гарм мекунанд. дар баъзи маврид риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ бо ин гуна фоҷиаҳо анҷомида мешавад. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.